Ассалому алайкум бародарои азиз. Бародаро илтимос мекунам ҳамин видеоро дастгирӣ кунед. Вале ма шумода як мошенники худозадаи дурӯғгӯро нишонтон медиҳам. Ин мошенники худозада номаш Фаридун Ҷамолиддинович. И 23000 як бародари моро гирифта бо роҳи фиреб. Мақсад айрӯзи гуфтагиш як ҳафта 2 ҳафта шуда номероро чор мекардагия. Мақсад дигар телефономро намебардора. Дажада смсош нависонем ки бародар видео мекунем мепартоем. Агар обрӯ дошта бошӣ ай обрӯ мақсад фикр кун. Обрӯта нарезон барои 23000 мақсад сум ёфт мешава, обрӯ ёфт намешава гуфтем. смс нависонем роиш кардем мақсад ответ надод. Значит обрӯ дар куш неста. И бародар чико кардагия? Мақсад ини рафиқи мо бояд мошин бихара. Гуфта ки ма сума ҳамаша надорам, мақсад ма як қисмша метиҳам, мондагиша кредит метиҳам. Ай бача омада гуфта ки ма мақсад шинос дорам, арӯс дорам, ҳамин корода мақсад ёрдам мекунам, мошин кредит метиҳам. Гуфта то ҳозираша 200,000 моро бите, гуфта мо бирем мошина бигирем биёрем. И гуфта ки не ма то мошина даст нагирам ман наметиҳам, гуфта ма бовар намекунам. Гуфта хорошо биги 23000 парто мо барам документоша туғрӣ кунам, мақсад ба метиҳам та. Ай хай ба шайтони бародари азиз диди ҳамин бачаро ёфта, и бача бироварда 23000 парто офташа. Ай гум шуда, нест шуда, дигар номероро чор мекардагия. Дигар вообще-то намебардора телефономон. Акамо бародаро чӣ мақсад дорем? Мегӯем ки ҳамин хеле худозадора мақсад бовар накунед дар ҳаёт. Мумкин ки чанд касои дигарро фиреб кардаги боша, мумкин ки чанд касои дигарро фиреб куна бо. Ҳамин кадоми мақсад адресша медона, дами ман номероям бачакоз дар поён мемонам. Мақсад хай зангш бизане адресша битиеша брава сумша бигира. Барои ки бародаро 23000 ҳам сума ёзи, пула ёзи. Оли дами зимистон кор ёфтан якимш ки қин чидагия. Димиш ки барои 1000 рубл мардум буромада то бегара кор кардиста. Амира бародаро аз илтимос дастгирӣ кунед, ба ам хеле ҳаромида мақсад бовар накунед дига. Худованд нигаҳбонтон. Салом алейкум бародарои азиз, субҳи ҳаматон бахайр бошад. Саломи хидмат ба ҳар як мардуми ғариб мерасонам, ба ҳар як мардуми тоҷики сарбаланд мерасонам. Гуфтани расонам ки дар ки ҷое бошед ҳамеша зинда бошед ва ки ҷое ки сафар дорем билетҳои арзон ба шумо мо метавонем ки электрони ба тамоми дунё пешкаш кунем. Барои ҳамин бародарои азиз ҳаракат мекунем, занг мезанем ва дар личка ё ки менависем номерои 977 514 32 33 977 514 32 33. Боқи сарбаланду хонобод дуобӯй ро бошед.